ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. рӯзи ҳамагӣ ба хайру шодӣ бошад. рӯзи саиди ҷумъа ба ҳамаатон муборакбод мегӯям. тамошобинони азиз, ман ҳамаи шумо миннатдорам ки канали маро дастгирӣ мекунен. меҳмонакҳои наве ки ба канали мо пайваст шудагиянд, хушомадедтон мегӯм. нури дида, тоҷи сар. чӣ хеле ки мебинӣ аллакай мо да борониё хунукиё сар шудагиай, оле лекин атаптани сар надодиянд. аиҷада боша камтарак ширбиринҷ кардем барои кӯдакҳо. видеои моро то охирша тамошо кунин, поделиться кунин, лайкотона монен, подписаться кардаги набоша подписаться кунин. ана аиҷада боша тамошобинои азиз, ҳозир ош тайёр мекунем. дар иҷа боша тамошобинои азиз, мо оша пухтааша сар кардем. ду кавлез равғани зағир андохтам. равғани зағир кати беҳад ош ба маззаи хушрӯ меояд, ранги ошои тӯӣ меояд. марҳамат кунен, анам хеле ба равғани зағир кунен, беҳад хушрӯ меояд. иҷа баъде ки шӯрбои ба равғани зағир гуфта видео ман партофтам, бисёри шиносо иҷа навистестиянд ки равғани зағира як ҷо ёфтӣ, мо мекобем намеёвем. иҷа тоҷико беҳад тамошобинои азиз, беҳад тоҷико бисёранд. ами бозор мерай ҳама тоҷиканд, ранги тоҷикистони худмон барина. беҳад тоҷик бисёрай. баъд қасобоам тоҷиканд. мақсад ки мо ҳам қасобои худмон мегирем. ами равғани зағирам ҳамун қасобода бисёри вақт мешава. беҳад равғани зағири тозаҳай. پدرم اندر حیاتم دور و دورانی من است، مهر به پایان او همچون دل و جان من است. قبله اول اگر هر مسلم را کعبه است، قبله گاه ثانیم دایم پدر جان من است. پدرم اندر حیاتم دور و دورانی من است، به پایان او همچون دل و جان من است. قبله اول اگر هر مسلم را کعبه است، قبله گاه ثانیم دایم پدر جان من است.
قبلگاهم آبرو من دست بین جمعیت آبروی و حرمتش یک عمر ارمانی من است پند و حکمت میدهد فرزند را در زندگی پندهایش روز و شب دایم نگهبان من است پدرم اندر حیاتم دور و دورانی من است مهر بی پایان او همچون دل و جانی من است پدرهای عزیز من بدانم هر کجا قدر پدرهای عزیز چون که هر نیکو پدر وجدان و ایمانی من ана да иҷа боша тамошобини азиз оши мо тайёр шуд биен ҳама каса абед мекунем мо да иштиёи таом агар шумо ҳам абед кардеста бошед шумо да ҳам иштиёи таом аиҷа да боша камтара кулча пухтем кулчаҳои очагира ёд кардаем дадаш гуфтанд ки камтар кулча кун иҷа да боша ҳамсоям як пакет агароташ чӣ овардаимон помидору бодрингам хеле овардаимона салат када хӯрем гуфта и ҳамсоям кай ки бирава мебиёрам мода ана да иҷа боша тамошобини азиз як пирожнии осона как мепазем ки маҳсулоташ ҳама вақт дар холодильникои ҳама ҳаст марҳамат кунен аҳами пазен ҳам осонпазакай ҳам маҳсулоташ оддиякай ҳам ба маззаи хушхӯракай марҳамат кунен аҳами тайёр кунен хонаотонда ман рецептша описанида менависам قبلگاهم آبرو من دست بین جمعیت قبلگاهم آبرو من دست بین جمعیت آبروی و حرمتش یک عمر ارمانی من است پند و حکمت میدهد فرزند را در زندگی پندهایش روز و شب دایم نگهبان من است پدرم اندر حیاتم دور و دورانی من است ана пирожнии мо тайёр шуд кремишда мо як стакан ҷурғот як ду қошуқ шакар ҷурғот ё кефир беҳад ба маззаи хушрӯ мешавад аиҷа да боша тамошобини азиз видеои мо ба охир мераса худованд ёру мададгори ҳамаи шумо боша боқӣ сарбаланду хонобод бошед то видеоҳои оянда